аз расонаҳои хабари баъд ососа мисол аз ин филми мустанаде ки ба наздикӣ биромад хиёнат, вақте ки мо ҳама инёро тамошо кардем, ман худам шахсан ба мо хулосае омадам ки ин филм саривақтӣ буд. ин филм дар асоси мисол бигирем ки факт рақамҳо гап зад. хулосаи мо нисбати чӣ ҳизб бошад, чӣ мисол Муҳиддин Кабирӣ бошад, ки мисол ҳозирам ки аз беруни кишвар дар бораи ватану меҳану ободию мисоли сӯсу сухан мекунем, мо мехоҳем фаҳмем ки чӣ дар ҳамон вақтое ки мисол фаъолият дошт ҳамин ҳизб, чӣ мисол вақте ки мамнунам ки буд мисол мо ҳамин бачаҳои деҳқон бигем ямани умуман ҳамон одамое ки шомил буданд дар ҳамин ҳизб, ҳеҷ як фоидае мисол бигем ки ҳамин ҷониби як фоидае ки мисол чӣ барои як камбағал бошад, чӣ барои ободу ободкорӣ мисол як мактаб бошад, деҳа бошад, ёки як раҳ бошад, набуд, ҳеҷ набуд.